модара дарвозаҳои ҷаннат гуфтагиянд. Хизмат агар хизмати модара кади як дарвозаи ҷаннат насиби ту кушодае. ҳангоме ки падар модара хизмат кардӣ, ду дарвозаи ҷаннат барои ту кушодае. ира Парвардигор ба ту чӣ кор карда? Ваъда додага ки агар ки аз сидқи дил хизмат бикунӣ. Муҳаммадҷон Ҳисайнов ва Искандар Анақулов ки меҳмони барномаи мо ҳастанд. Ман ҳама оби қатраҳои чашма ман қурбони миллат мекунам. Агар ман шояд то саҳара оби чашм кунам, барои миллати модарои мо кам аст. Ман шуморо бигардим акам, ман шуморо бигардим, раҳмати калом. Ба як чӣ гӯям охи? И ба дар амғили падар бобои мо мешава имрӯз чӣ ба халқ хизмат кардесай баъзе номардо ай кор гирехтанд. салому алайкум акай Муҳаммад ва акай Искандар. шумо мегуфтед ки баъд аз ана ҳамун сабти ки хурдакак дар ютуб партофтем, баъд аз ҳамин муносибати духтуро бо шумо чӣ гуна шуд? мисли ҷанговарон синаи худро сипар мекунанд. Падарам 27 сола фавтидагиянд дар ҷангҳои шаҳрвандӣ, модарам 24 сола бешавҳар мондагиянд. ина якта туфли аз номи барномашини бина, якта намо красовкиш аз номи Зоирҷон бародари азизи мо дар Амрико. Оли ҳиссиёта баъди 5 дақиқа мепурсе мирам. дарё моишкор данан бародари азиз. парта шитагӣ будем дар бихи чиз ойна дареза ма мешистем. ҳаме ки дидем ки ҳаме бикс қати ҳаме халат сафеда даромадан, ҳаме хес кардем ойнаро як бор задам пӯи шиде ай ойна хес кардем. одаме ки оянда табиб шояд дар ҳамин беморӣ ягон маъюб буд, ягон модар буд, ягон нокас буд, ягон бекас буд, даст гирифтам ё ки дуои модари ман буд, ё ки додари ман буд, кай касе буд, ё ки фарзанди ман буд. Худованд як амали мара хушш омад дар дили ки дар дили шоҳ дар рӯи замин ин сояи Парвардигор аст. шоҳра инсони шоҳра Парвардигор интихоб мекунад. айсиф 8 ису ман хостам ки духтур шавам. омад 2 соат қариб гирья кардам гудак таваллуд як 95-96 ай бачак медколеҷа буд кага 2 соат гирья кардам бачак. баъд сабаб шуд мега хонаи шаҳрванд рафтем, ҳаму шаҳрванд ҳаму бача ҳаму мардаке бачаке зана кӯдакша гирифта ҳаму угли девор очаш дар ҳаминҷа ҳолаташ вазвин. ҳами шумо чӣ қадер мекунед? ҳами очаи маро тез бубарен ҳами хона ҳами зана фарзанди маро бо касал накунанд. Системат дидагӣ будем ҳамҷо гуфтем бачаҳо натарсед, ин тобат мешидагӣ айвам нагиреза вақтиш қати биёем ранг мо тобат мегирем. манам тобат кардем ҳа якмиш Аллоҳ таъоло худаш дигимиш табибон. ина марҳамат Искандарҷон барои ҳамкоро ҳамкасбо барои мардуми шариф Тоҷикистон чӣ гуфтамед? Марҳамат. чӣ бигӯм? эҳтиёт ними ҳаёт. ҷанги шаҳрвандӣ 27 соли умри мара сарсону саргардон ба хонаи мардум кардагияд. 27 соли умри мара ҳаме мардум худаш фикр кунад, ҷавонои мо ҳамвом мехоҳанд ки монанди ма 27 сол дар хонаи мардум нона шата ҷанг нона аввал нона нола кардан ҳавал ту ба соҳибхона нигоҳ мекунӣ бар дар даҳонат меандозӣ. мехоҳад ки 27 сол 30 сол 40 соли умршон ранги маро сарсону саргардонӣ хати бигзаранд. барои ира нахостан шукрона кардан дар коре ки дар ҳамин давлати тинҷиву амно дар ҳамин истиқлолиятем. мардуми Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ касал нашаванд, муҳтоҷи ягон табиб нашаванд. дар сипоснома омадааст аз номи мардуми Тоҷикистон барои хизматҳои шоён дар назди халқу ватан дар вақти пандемияи COVID-19 мо гуфтанем ки ҳазор раҳмат мардуми Тоҷикистон.